салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарои аҳли ислом, хулигандои давраи тенҷӣ, шефо як квадратҷо чота последнее время тамошо мекунам. Ами ютуб пирри МС шида. Ма МС шлопка, ма МС чикри, ма МС короче ароба, иш да иш ответ мета, иш да иш ответ мета. шумо изо намекашем ба худо номтон МС навистаги бовар ки савод надори гапзания ку гап зада наметони хита репер мегири чун чи биромадай бас кинен ай бай ба номи Аллоҳ. Я тай дигар биромадай сум нишон додестай биё ман туба туда абрадна билет мегирам. охи дар хонатон ай гишнагира сагтон дар он панҷакен дар танаи девол такя мекуна ба анҷас мекуна ки ай гишнагира дар замин нағалта та биромада иҷа сум нишон метӣ. Я тайгаш биромада хича ҷияни Конор Макгрегор гирифта мега биё иҷа қатима як ба як зама пилта метум. охи я студенти дига ты братан чӣ дар кора ҳами гапо задаги ролтона шикама дам кадаги поат қувват надора як каси дигара мегӯ биё як ба як бизанем. охи ты зури бирона дар ринг ранги Муин Ғафуров ё ки дига ба биро як ба як бизан. чон мекине иқа войма мекине ба худо як хелтайку клапиётон ай гишнагия ба чигас мегарда дар хонатон биромаден я намуд гап задестен ку как будто шумо ягон гарени сумдорем фаҳмидед. ҳеҷ канестем ба худо. иним ранги ма бори я сағираи муҳоҷир айдим иним кор бори стройка мезане ҳамат ба фикрам со пишкатурчику инам шпаклёвчику аробакаши инами ҳамраи ма бори ам халикорае неким я намуд таъриф мекунем ба номи Аллоҳ ки гӯҳ надори анализ биспорӣ гӯҳайку надори анализ биспорӣ духтар мери ҷуръата мегӯ биё ба ҷои ма бирин ма анализ спору лекин гапзанид бовар ки ин ҳами як кас нафаҳма мега и бачаи Майвезерай фаҳмидӣ. я ташбир омадай бовар ки сард ранги тай каши зафарча бори охи причёскат МС чум чӣ навистагӣ биди ай хотирам биромад мега ма просто бо нагӯен ки ма пиар кадестам хидмат ты хид кадагӣ нести ки ҳам видеои та ай чилта просмотр зиёд надора пиар мегӯй ты ке ки бо ты пиар шавӣ пиар медонем кияй шумо ҳоли мо тоҷикем мегем вой ман мекунем пиар медонем пиар кияй Абуали ибни Сино ана вай ай миллати мо хича пиар кадагай фаҳмидӣ дар тамоми рӯи дунё мешиносанша хитона он хали пиар кинен бишиносантона. имом Абу Ҳанифара медонен имоми мазҳаб мона кияй ана ӯ пиарай ӯра дар тамоми рӯи дунё мешиносан Абу Ҳанифара Нуъмон ибн Собит ана пиар шида ки бигиранам хали пиар кинен хитона аузу биллаҳ ба худо я намуд гап мезанен я хелит ку охи тоба кардам худо дар хонатон барои қанди сафед чинганчик рафтеста шумо биромаден дар ютуб ба худо чум чӣ нақл афсонаи дев безонтика я хелит нақл кардестен я хелит гӯшта охирон бор дар оши наҳор хӯрдагӣ бидӣ халаденик тонавӣ мекунӣ халаденик қасам мехӯра ки последний раз дар рамазон 2 кило гӯшти мирға дидагим тамом ждаат мекунӣ кай дар ҷоя сартахтагия охи ягон тиқизбинона келимбинона бишава бирай ай камтар гӯшту пӯста зани ба худо як дар интернет хита гарени мегирӣ ай бай ба номи Аллоҳ ай бай айтани шумо ку нехали дига одамо изо кашидестиам ба ҷои шумо хита МС мегирӣ МС аки ба гуфти ҳами реперо ки мастер слов мешава фаҳмидӣ мастер слов кишид ӯ мастер слов я тарзи гапзанира ёд мегира я суханое мекуна ки як кас дам бигирад аз суханои ӯ я хелит 5 бори видео ответ кардене 5 бор ответа гӯш кардам 5 бор гапит маъне надорам ма ихали ма ухали ма фалони аузу биллаҳ ай худо битарсен ай раҳтон бигардем ба худо шумо чико кардестен киҷо рафтестен шумо як чизи ҳаром як чизе ки Аллоҳ ҳаромиш када барои ҳам чизи ҳаром ин ҳами як ҳафта шид ид ба и видео ответ мекунӣ иш да иш видео мета иш да иш ответ мета я тай дига бо ина нав дина буромадай Клаус бо уш бод охи изо намекашӣ хеста хуҷан ба биё ин ба биё охи сағират дар хонатон барои
я брида нон короче чинганчикай пойгакнак рафтеса барои хлеб ту буромада иҷа ба худо як гапо мегӯй ки ҳаматку ай худо бутарсен як кори хайр кунен фаҳмиден як кори кунен ки ба номи аллоҳ ба фоида боша ба фоидаи халқ боша ба фоидаи ислом боша ба фоидаи худат боша гуфти бобои набот ки мега ҳами вақти ягон ҷо мери пеши ягон раис ягон ҷои кор ягон ҷо файротат мекунам барои кор хита духӣ мезанӣ фасон мекунӣ хишрӯ мекунӣ галстук мебандӣ мерай ки ҳамун раисат ягон гапат нага ки бӯи ҳафт хар кадести хита хишрӯ мекунӣ мери охи пага ҳамаи шумо пеши аллоҳ меравем барои ҳам пеши аллоҳ рафтанам охи я ба хутона ягон чи тайёр кунен охи хатя бия ракати намоз тайёр кунен ягон як номаи аъмол тонда ягон чи тайёр кунен ки пага мерем пеши аллоҳ мирдан и маънае надорад ки ту пага 80 сола ё 100 сола мешӣ ба мебирӣ мебинӣ ки пага мирдӣ рафтӣ ҳам видео ответа додиву баъди ҳам видео ответ мирдӣ пага дар пеши аллоҳ чӣ ҷавоб метии ту ҳамин суханое ки ман задестам бовар дорум ки агар 10 миллион одам тамошо кунад 10 миллион одам дар ҳамин сухани ман розӣ меша беғарзи ҳам беномусо каламушое ки дар ҳамин видеои ман ҳақорат менависен ку дар ришт фалон кунам менависен аллоҳ тура хору зарир кунад пага пеши аллоҳ да ҷавоб мегӯ ӯ ҳақорати ту дар ман намебиёя ҳақорати ту иҷа дар нависта мешава ё навистесан ту пага ҷавоб мегӯй барои ҳақорат дар раҳ будам ростига видеора сёмка кардам заряди телефону мирд заряда мирд давомша ина сёмка мекунам давомша гӯш кунӣ ҳама каса мсио мси лапотка мси зажигалка мси любой мси корочида гӯш кунӣ мара шумора ай рӯзе ки ҳамин рептиҷӣ дар тоҷикистон пайдо шидае байни шумо ҷанги ҷанҷол шуда шумо медонед ки ин компания ки ҳозир ташкил шидагае компания рептиҷӣ и филиали дузахта и филиали дузахта инами ҳозир филиал дар тоҷикистон анамо рептиҷӣ инами доди худо филиали дузах тайёр кардагае ҳамаи шумора барои дузах рафтан тайёр кардестаям хел пир шидестаи номаи амолтон фаҳмидестен шумо ай рӯзе ки и пайдо шидае инами ту палибому тамошо мекунӣ доди худо ҳам видеои ман ай рӯзе ту пайдо шидӣ ту ай еврера гузарондӣ дар ки ҷо як видеое ки фитна мешава я видео ответи фитна ҷанги ҷанҷола треска мегирӣ ура дар каналат мепартоӣ агар гапе ки ба фоидаи худат боша мардума ҷалб кунӣ ай ӯ видео дар ту фоида боша ту сум кор кунӣ ҷое ки сумай ку ту дигар и байни ҷавонора надидести ки ин қадар ба якдигар бадбинӣ шидестаи шумбинӣ ҷанги ҷанҷол байни бачаҳои лелнободу хуҷанду и душанбею ваҳдату клуб чӣ гап рафтестай ту даку ягон майда фарқ надорад 100 грамми ту кисад преплай ту сум кор кардести ба ин филиалчаи дузахти ташкил кардагӣ тра аллоҳ хору зарир мекуна ба ин коро кардагӣ ҳама ин бачаҳора ту ҷанг дохтести ту виновати калон дар иҷа ту инаи одамое ки ҳама ба якдигари бози визов додестен ку иди таҳққурат кардестен угражат кардестен пага валлоҳи агар ягон гап мешава ягон кас ягон репера мезана ягон корча мемра ягон кас ай пишти ягон реп ягон кор меша ку худо нишон натане ки ягон кор шава ҳама янами видеообрашениҳои кардагии шумо дар пеши қонун ҷавобгарӣ дорад ҳама пеши қонун дар ҷамъ мешем барои видеообрашени кардагитон ҷавоб мегем ки ту натури анами одама угражат карда будӣ и одам мурд иҷа биёзначи ту кардагӣ камтар калатона кор фармоне не ба дигар ҷотон фикр накунем ба кала кор кунем вақте ту видеообрашение мекунӣ ответ метия каса угражат мекунӣ пага ва ягон кор шава агар ту дар пеши қонун ҷавоб мегӯй фаҳмидестин барои ҳамин бо як бори дига мегӯм бузургои моро медонен охи кияй бузургои мо ман чӣ хеле ки қайд кардам имом абу ҳанифа и ай миллати мо буд имом муслим имом бухориро дар тамоми рӯи дунё мешиносанд китоби саҳиҳ албухорӣ китобе ки дуюм китоби бузургтарин баъди қуръон ай китобу ҳамин китобҳои саҳиҳ ҳадисҳои саҳиҳ бухорӣ и имом бухорӣ ай миллати мо буд миллатҳои мо ҳар як одамои бузург дора ҳар иншааллоҳ видеои ояндада ман дар бораи ҳамин бузургомон ки буданд мо кием чием тоҷико ай ки ҷо пайдо шидан як историячаи хуб мекунем мепартон бо тамошо мекунем барои ҳамин
ҳаматон бас кинен ай худо битарсен изо бикашен ай видеои кадагитон дига накинен ба дигари видео башен доди худо ту евре якум ту ҷавоб мегӯ ту анами пага ягон гудак ягон кошава ку ҷавобгари калон ти барои ки и филиала ти ташкил кадаги анами ҷанги фитнара ту андохтагӣ дар Тоҷикистон боз и қадар байни кӯдакон бадбиния и қадар нафрат ҳай ба якдигар и валлоҳ қасам ку и оқибатиш безеб оқибат тирбай фаҳмиди тирбай ку оқибатиш ана ҳамия оли нигаҳ кунда ту оқибат ай пишти ҳами реб ё ки сард ҳамехӯрӣ ё ки кунҷи ягон тирмара мегирӣ худованд нишон натияву лекин пага ягон касе ягон кор шавад ҷавобгар ти барои ки ташкилотчи ти тамом гапма тамом кардум баъд реперое ки реперои гаҳрене ку дар офисотон нихали дар устал мешинен нихали усталтона меҷмоне интервю метен ку мо дар репи тоҷик ихали кардем ухали кардем меген бая хелет меге ма кароли репи тоҷикум ятиш мега фалони кароли репи тоҷикай ҳеҷ чи нестен на кароле на ягон чи нестен мо иқасол меҳнат кардем ягон кор накардем ҳеҷ ку када натонистем як доди худо омад неми ҳаматай ку реперое ки 15 сол шид реперем нехи ҳамата хурд пачақ кард нем хали яъни ма гирифт партофтактона фаҳмидем кароли репи тоҷик ози доди худо шидага шумо ҳеҷ шумо дига ку ягон кор када натонистем мо ихали кардем мега гапотон дуруға интервьютон ҳамаш дуруға фаҳмидем тонист доди худо тонист лекин и мито ход кард и медони чӣ хели тонист як хеле тонист ки просто пацано ёша ҷанг андохт бадбинӣ пайдо шид ҷанги ҷанҷол пайдо шид нафрат пайдо шид ба якдигар охир дар амони худо ҳамата аллоҳ нигаҳбон боша шерои нарри тоҷик каламушое ки дар комментария ҳақорат менависем шумо каламушем каламуш